Пятой консультативной. Президенти Тоҷикистон хостори таъсиси як анҷумани расонаҳои Осиёи марказӣ шуд, то ба гуфтааш аз нашри хабарҳои таҳрифшуда пешгирӣ шавад. Даъвати Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 14 сентябр дар душанбе дар ҷараёни нишасти машваратии панҷуми сарони кишварҳои Осиёи марказӣ садо дод. Кишварҳое ки барои маҳдудкунии озодии баён бештар интиқод мешаванд. Медиапространство заполнено самой разной. фазои васоити ахбори умма аз маълумоти гуногун, баъзан мухолиф ва таҳрифшуда дар бораи вазъи минтақа пур шудааст. зарур аст то барои ташаккули фазои иттилоотии дӯстии воқеӣ ва ҳамкорӣ дар минтақа, ки на ба тахмину фарзия, балки ба далелҳои ҳақиқӣ асос ёфта бошад, тадбирҳои амалӣ андешида шавад. маълум нест то куҷо даъвати раҳбари Тоҷикистон пазируфта мешавад. дар Тоҷикистон бархе журналистон чунин даъватро саривақтӣ меноманд. зеро ҷанги иттилоотӣ дар паёмади ҷанги Русия Украина нав дар Осиёи марказӣ ҷон мегирад ва имрӯз масалан матбуоти баъзе аз кишварҳои Осиёи марказӣ ҳаводиси ин ҳодисаро ба таври дигар инъикос мекунанд, ё ки дар ҳаводиси марзие ки дар Исфара рух дод, ҷониби Тоҷикистон дигар чӣ мегуфт, ҷониби Қирғизистон дигар чӣ мегуфт. من فکر میکنم که وقتی که اسوسیاسیا شد و آن فعالانه پشتی هدفهای یگانه شد، حتما این مشکلات یک طرفه می شود. با پیدا شدن بسیار رسانه‌های نو مساعدت میکند. назари дигар ҳам ҳаст. ҳама гуна сохтору анҷуманҳои матбуотӣ таҳти назорати давлат, таҳти сензура ва дастурҳои ҳукумат қарор мегиранд, мегӯянд намояндагони расонаҳои мустақил. Брюс Панир, коршиноси масоили Осиёи марказӣ, мегӯяд кори чунин анҷуманҳоро ҳукуматҳо ба манфиати худ истифода мекунанд. Они хотят координировать ихние усилия, чтобы онҳо мехоҳанд бо таъсиси ин анҷуман талошҳои худро ҳамоҳанг кунанд ва мутмаин бошанд, ки иттилооти нодаркор дар минтақаи Осиёи марказӣ паҳн нашавад. ман махсусан блогеронро дар ютубу ба ин монанд шабакаҳо дар назар дорам. хайрулло Мирсаидов, хабарнигори тоҷики муқими Аврупо, бар ин аст, ки таъсиси анҷумани расонаҳои хабарии Осиёи марказӣ метавонад сензураро дар кишварҳои минтақа сахттар кунад. дар сатҳи муайяне дар ҳамаи кишварҳои Осиёи марказӣ сензура ҷорӣ шудааст. акнун бо роҳи таъсис додани анҷуман мехоҳанд ин сензураро баробар кунанд, ки дар ҷои каму зиёд набошад. табист бо гузашти вақт ин ҳама ба сатҳи сензура дар Туркманистон баробар карда мешавад. бархи хабарнигорон ва муассисони расонаҳои хабарӣ мегӯянд, эҳтимол аст даъвати таъсиси анҷумани хоси давлатие барои расонаҳои минтақаӣ дастгирӣ наёбад, чун дар ниҳояти амр ҳар кишвари Осиёи марказӣ раҳбару самтгириҳои худро дорад, аксарашон ҳоло барои маҳдуд кардан ва фишороварӣ ба матбуоти озод интиқод мешаванд. сатҳи озодии баён ҳамсон нест ва гоҳ-гоҳе ҳамсояҳои наздик бо ҳам вориди ихтилофҳои иқтисодӣ, сиёсӣ ва ҳатто хушунатбор мешаванд.